боз мо саломи худро ба бинандаи канали Навори Ҷавон мерасонем. Дар наворе ки шумо мебинед, тариқи расмҳо мо онро навор кардем. Ин дар бораи як намуди дастгоҳе ки барои парвариши растаниҳои ҳар гуна ниҳолҳо ки ба заминҳо мешинонанд омода шудааст, ки аз тарафи ҷавони Навори Ҷавон Раҳимов Шаҳром сохта шудааст, ки дигар намуди дастгоҳи он дар сомонаи мо, яъне дар канали Навори Ҷавон пахш шудааст. Инак дар наворе ки шумо мебинед, ин дастгоҳ барои парвариши растаниҳои хориҷӣ, аз ҷумла ниҳолҳое ки онҳо аз туғ парвариш мешаванд ва серобиро мехоҳанд, ва ин дастгоҳ ба намуди зироятҳо омода шудааст. Дар наворе ки шумо мебинед, ин аз зарфи обдор ва қутие ки дар он хокро ворид карда ва тухмиҳоро пошида, тариқи қатрагӣ ба ниҳолҳо обро ба муддати зиёд нигоҳ медорад, ки растаниро ҳамеша сабз ва барои тайёр кардани ниҳолҳо омода мекунад. Дигар ин хусусияте дорад, ки барои ҳар гуна ниҳолҳо, мисол дар ҷойҳое ки ҳаста, онро мегузорем ва тухмиҳоро пошида ба зарфе ки шумо мебинед дар он ҷо обро нигоҳ дошта ба муддати чанд қадар растаниҳо ба об таъмин мекунад, ки ин барои парвариши ниҳолҳо хело хуб мебошад. ва метавонед ки аз ин дастгоҳ барои соҳаи кишоварзӣ истифода баред. Ба канали мо обуна шавед, лайку комментарияро